салом алейкум подписчикои канали ҳаматарафа тиҷи зинда бошед. хуш омадем ба канал. бародаро видеои нава тамошо мекунем. маъқул шид лайк мемонем, маъқул нашид дизлайк мемонем. подписатсия карданро фаромуш намекунем дар канал. агар подписатсия накарда бошем подписатсия мекунем. короче видеои навайгаро ждат мекунем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошем. худованд нигаҳбонтон бошад. эҳтиёт кунем бародаро. Yo, bobosh. Таджикский талант. подписатсия карданро фаромӯш накунед бародаро. дар видео лайк монед то ки дигарро бубинанд таланти тоҷикбачаро. аллоҳ нигаҳбон бошад то видеои оянда бародаро. Чемпион по карате бобош.